оббозӣ кардани рӯзадор дар ҳавз ё дарё рӯзаро фосид намекунад, яъне рӯзааш намешиканад, ба шарте ки хуб эҳтиёт кунад ки аз даҳону бинӣ ва роҳи ақиб об ба дохили бадан надарояд. вале беҳтар он аст ки дар рӯзи рамазон аз оббозӣ дар ҳавз ё дарё парҳез намояд, чунки эҳтиёт кардан дар он хеле мушкил аст, хусусан вақте ки аз баландӣ дар об мепарад. дар ин сурат об даромадан ба даҳону бинӣ эҳтимоли қавӣ аст ки фосидкунандаи рӯза аст. валлоҳу аъламу биссавоб. ба ҳаволаи фатовои ҳаққоният ҷилди 4 саҳифаи 165, баҳруроиқ ҷилди 2 саҳифаи 278, бабу ма юфсиду савма ва ма ла юфсидуҳу, табйинул ҳақоиқ ҷилди 1 саҳифаи 203, бабу ма юфсиду савма ва ма ла юфсидуҳу. روزداری حکم شرع و سنت است، جزو رکن دین برای امت است. 11 ماه غرق بودی در گناه، فرصت است 1 ماه که برگردی به راه. با طلوع عطر ماه رمضان شکر کن شکر خدا.